Мерим рубрикаи витамино. Имрӯз дар бораи биотин гап мезанем. Биотин як намуди витамине ки барои мӯи сара восстановит кардан, барои одамое ки мӯи сарашон мерезанд, состоянии кожашон безепшидаги аст, состоянии нохун метавонанд истифода баранд. Бисёртар духтаро истифода мебаранд. Не ки и проблема дар ҳама аст. Одамда гуфти гапо барои ҳамин пол надорад. Бачаҳо духтар, марду зан метавонанд истифода баранд. Так, фоидаи калон дорад барои мӯи сар. Метавонед истифода баред. Решаи мӯи сартона бақувват мекунад, рехтанашро манъ мекунад. Мисол ягон чиз сабаб шуда бошад ки мӯи сари шумо мереза, в основном ҳама роҳи осон манъ карданаш. Хеле витаминҳоро мегирен, арзонака нест, чанд сомон неста, қимат нестанд. Хулоси гап, истифода мебарен, мумкин ба ҳамин чиз проблемаи шумо ҳал шава и шумо оянда кал нашен ё ки рафта ягон протседураҳои қимат нагзаронда просто ба як витамин проблематонро ҳал кунед. Хулоси гап, витамин естественно накопительный эффект надорад ки як бор бихӯриш дига як умр гуфти гапо эффектш беста. Барои ҳамин желательно хотя бы 6 моҳ, 1 сол истифода барен, чтобы ҳамаи ҳамин процессҳое ки вайрон шудагианд дар организм восстановить шаванд. Шумо в течение чанд сол тарзи ҳаёти солим намебарен, ихтона нигоҳ намекунед, плюс ҳамин чизҳоро фикр намекунед, то шумо мӯи сар мереза эҳсоса. Ба вақти гирифтори ҳамин чиз мешавед, мехоҳед дар муддати кӯтоҳ ҳамин чиза сос кунед. То есть як рӯз, ду рӯз дар як мудда мефоратон теза мӯтон зуд шава, бақувват шава, сиёҳ шава, блеск пайдо кунад, нареза. Не ки факте ки шумо дар муддати чанд сол тарзи ҳаёти солим надоштед, машқ намекардед, диета намекардед, парҳез намекардед, витамин истеъмол намекардед, ин чизҳоро ба назар нагирифта мехоҳед дар вақти кӯтоҳ результат кунед, ин хеле намешавад. То есть шумо бигиред витамина, допустим инамиш 90 дона дорад, минимальный дозировкаш як таблетка дар як рӯз гуфтага, то есть 3 моҳ мебарад ҳамин чиз уже. 3 моҳ да метавонед хулоси гап уже результати хуб кунед. Ё ки 3 моҳ истифода мебарем, баъди 3 моҳ то 10,000 единица мумкин аст истифода бурдан биотина. Ҳамин биотине ки дар дасти ман як таблеткаш 2,500 единица. То есть то 4 таблеткаро истифода бурдан мумкин аст. Шумо метавонед постоянно дозировкаша баланд кунед, чтобы эффекти хуб тия. То есть 2 банка мегирен, ҳамин чиз 400-500 сомон да. И як моҳ там як таблеткае мехӯред, моҳи дига 2 таблеткае мехӯред, моҳи сеюм 3 таблеткае, моҳи чорум 4 таблеткае. И 100% ма гарантия метавонам ки проблемаи шумо аксарияти ҳамин проблемае ки доред, масъалаи мӯи сар, состоянии кожатон хеле нағзу беҳтар мешавад. Витамина баъди завтрак истифода мебаред, фарқ надорад чанд капсула, фақат баъди завтрак дар як рӯз як бор истифода мебариша тамом. Хеле витамин. Так, ногуфта намона, бачаҳо сайта дастгирӣ мекунем, чиқаре ки дар дигар видео гуфтем. Пешравии мо пешравии шумо. Барои ҳамин лайк, подпискаро фаромӯш накунед. Бо ногуфта намона ки мо як камера гирифтанем барои записҳомо мо зудтар омадан, качествени омадан. Камера таги 25,000 сомон. Мо як кошелек созад мекунем специально барои ҳам камераро гирифтан. Дар таги видео мемонем реквизитоша. Касе чанд сомон метавонад дастгирӣ кунад, мо миннатдор мешем.